و در جمهوری تاجیکستان پنسیونی فوند 1% در بر میگیرد. دخترا را آیلی کاشونه میتن، معلما را آیلی کاشونه میتن. انمی فایزهایی که ما نامبر کردیم هر ماه از مزد معاش شما گرفته میشوند. نفرانی که در فدراسیای روسیه شهری مسکو قرار دارند و اگر از درد دندان اذیت میکشند، پس به رقم‌های روی اکران مراجعت نمایید. با همه نمود درد دندان معالجه میسازند. از نام یوریستیجی مراجعت کنین، اسکیدکاتون میکنند. استоматологیای برادران تاجیک در شهر مسکو. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. видеои имрӯзаи мо якчандин ахборотҳои нав пешниҳоди шумо мегардонем ва баъдан боз оиди як-ду масъалае ки ба муҳоҷирони меҳнатӣ дар Россия қарор дошта тааллуқ дора суҳбат мегзаронем. бо диққат ба ҳамин хотир то охири навора тамошо кунед. аввалин ахбороти мо дар мавриди дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар Данғара боз 4 хонаи нав кушода карданд. яъне ки корхонаҳои истеҳсолот ба Русия ва Афғонистон анамун таҷҳизотҳои худшона равона месозанд. салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувории Даво мебошад. ширкати Даво ба шумо доруҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар доруҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории Даво бошед. Қоҳир Расулзода ба масъулин ҷиҳати таъсиси корхонаҳои нави дигар афзоиш додани истеҳсол ва содироти молҳо дар бозорҳои хориҷию дохилӣ супоришҳои дахлдор додааст. дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара 4 корхонаи истеҳсолӣ ҷДММ ғайрусаноат, ҷДММ Ауфен, ҷДММ Тоҷплас 1 ва ҷДММ Шенси ба баҳрабардорӣ расид ки дутои онҳо бо сармоягузории чин ва дутои дигар бо маблағи ватанӣ сохта шуданд. корхонаи ҷДММ ғайрусаноат 30 кас соҳиби ҷойи кор шуд. яъне ки дар ана ҳамин як корхонае ки айни ҳол мо номбар кардем ба 30 нафар ҷойи корӣ ташкил карданд. бинобар гузориши вазорати рушди иқтисод, ҷДММ ғайрусаноат бо сармоягузориҳои ватанӣ дар ҳаҷми 26 миллион сомонӣ бо таъсиси 30 ҷойи кории доимӣ сохта ва ба истифода дода шудааст. яъне ки ғайрусаноат корхонаи ватанӣ ба ҳисоб рафта 26 миллион сомонӣ ба ҳамин корхона сарпарастӣ шудагӣ ва 30 ҷойи кори доимӣ таъсис додагӣ ҳастанд. корхонаи ҷДММ Ауфен маҳсулот ба Русия ва Афғонистон меравад. дар ин корхонаи ном гирифта 82 ҷойҳои корӣ дар оянда то 200 нафар зиёд карда мешавад. яъне ки дар айни ҳол дар ин корхонаи дуюмгиш 82 ҷойи кори доимӣ таъмин кардагӣ ҳастанд ва дар нақша аст ки оянда дар моҳҳои наздик ҷойҳои корӣ ба 200 нафар ташкил карда шавад. ва инчунин корхонаи сеюм бо номи ҷДММ Шенси ирам иборат мебошад аз 30 ҷойи кори доимӣ ва оянда мумкин ки боз аз идам зиёдтар шавад. ва корхонаи чоруме ки таъсис ёфтагиаш дар Данғара ҷДММ Тоҷплас мебошад. дар корхонаи ҷДММ Тоҷплас 1 барои 10 нафар ҷойи кори доимӣ таъсис дода шудагиаст. яъне 4 корхонае ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон нав таъсис шуданд, хеле зиёд ҷойҳои корӣ барои шаҳрвандон таъмин карданд ва имкон аст оянда аз идам зиёдтар кушодашавиш ба назар бараса ва ҷойҳои корӣ низ зиёд шаванд. бародарони азиз, як-ду комментарие ки бениҳоят мавзӯи хуба ба миён меоранд. ман ҳозир оиди ҳамво суҳбат мекунам. чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам, як суҳбате ки тааллуқ дора ба муҳоҷирони меҳнатие ки дар Россия қарор доранд. аз рӯи комментариҳо дида ман доир ба ҳамун як мавзӯи хуб бози пешниҳоди шумо мегардонам ки бисёр чизи муҳим аст. яъне оиди продлит кардани сроки вид на жительство ва ё ки чанд сомон супоридан дар корай, чанд рубл супоридан дар корай барои срокша продлит кардан. оиди ҳамин чизҳо суҳбат мекунем ва боз дуюм пешниҳод, дуюм мавзӯъ оиди ҳамин мешавад ки
оё шаҳрвандои тоҷикистон федератсияи россия мераванд ва шаҳрвандии россияро мегиранд, аз супоридани андозҳо ва аз супоридани пули патент умуман аз регистратсия кардан озод мебошанд, мо оиди ҳами камтар мефаҳмонем ки гарчанде ки шумо шаҳрвандии россияро гирифтен, и аз ҳама ҷиҳата ба шумо плюс нестай барои озод шудан аз баъзе пардохт кардани пулҳо, мисол пули патент, пули дигар чизҳо. ҳозир мо айни ҳол ҳамаша ба шумо мефаҳмонем. Бо диққат гӯш кунед. ҳар шахсияте ки дар федератсияи россия қарор дорад ва РВП гирифтагӣ ҳастай, пас аз гирифтани РВП вай аллакай метавонад ки соҳиби вид на жительство бигарда ва дар ҳолати дастрас намудани вид на жительство шумо бояд дар федератсияи россия на камтар аз 12 моҳ зиндагӣ кардагӣ бошед. яъне дар қонунгузории федератсияи россия омадагӣ аст баҳри шаҳрвандони хориҷӣ дар ҳолати дастрас намудани вид на жительство бояд аз 6 то 1 сол зиндагонӣ дар ҳудуди федератсияи россия кардагӣ бошанд. яъне дар бораи тағйирот ворид кардан ба вид на жительство ё ки продлит кардани сроки вид на жительство мутобиқи қонунгузории федератсияи россия дар кодекси андози россия омадагие ки моддаи 333 қисми 2 таҳти рақами 258 чӣ гуна бояд шумо сроки вид на жительстворо продлит кунед ё ки тағйиротҳо ворид кунед. шумо бояд ба шуъбаи ФМС ариза барои тамдиди иҷозатномаи истиқомат ва суръатҳотона пешниҳод кунед. иҷозат барои истиқомати федератсияи россия, шиноснома ҳамчун шаҳодатномаи шахсӣ ва квитансияе ки пардохти боҷи давлатиро барои тамдиди иҷозат барои иқомат дар ҳаҷми 5000 рубл тасдиқ мекунад. яъне ки баъд квитансияе ки шумо бояд 5000 рубл барои боҷи давлатӣ биспорен. ана ҳамин чизҳо супорида мешавад ва баъдан тағйиротҳо ворид карда мешаванд. акнун мегзарем ба қисми дигари мавзӯъмон, яъне шахсиятҳое ки дар россия кору фаъолият мекунанд бояд регистратсия кунанд ва бояд медицински страховка кунанд ва бояд патент пулӣ биспоранд ва умуман бисёрай ана ҳамин ҳолатҳо ва ба хичон сабукиҳоро мебинанд ҳамин мигрантҳо дар ҳолате ки шаҳрвандии россияро дастрас мекунанд. мисол вақте ки шаҳрванди тоҷик мерава россия ва шаҳрвандии федератсияи россияро мегира, ин маънои ура надорад ки ин шахсият аз ҳама намуди пардохтҳо озод шудагӣ. яъне чӣ хел пардохт мекуна ҳозир мо ба шумо мефаҳмонем. дар ҳолате ки шумо шаҳрвандии россияро дорен, дар ягон ҷо кор ва фаъолият мекунед ва маоши моҳонаи шумо дар моҳаш 30,000 рубла дар бар мегирад. тибқи шартномаи корфармо ва коргар 30,000 рубл шумо маош мегиред, лекин дар ҳақиқат маоши шумо мумкин 35,000 ё ки 40,000 рубла дар бар мегира. агар бигирем 40,000 рубла дар бар ки бигира, шартномаи шумо 30,000 рублай ва шумо оиди 40,000 рублаш ягон маълумот надорен. 10,000 рубли дигааш ба андозҳои шахсии шумо ба бюҷети давлат, яъне ки ба бюҷети федератсияи россия ворид карда мешавад. чӣ хел андозҳо ҳозир мо номбар мекунем, андозҳоам ки чанд фоиз кадомаш чӣ хелияй. андоз аз даромади шахсӣ, яъне андози НДФЛ, бисёр нафарҳо фаҳмотар аст мефаҳманд, дар федератсияи россия барои шаҳрвандош 15% дар бар мегирад ки аз музди маоши шумо 15%аш барои андози аз даромади шахсии шумо меравад ки ин андоз аз даромади шахсӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон 11% дар бар мегирад ва боз андози дуюмгиш ки аз музди маоши шумо ҳар моҳ гирифта мешавад. ҳиссагузориҳои фонди нафақа, яъне ки пенсиони фонда дар назар дорем мо, ҳар моҳ аз музди маоши шумо 22% низ гирифта мешавад барои пенсиони фонди ана ҳамун федератсияи россия, барои ҳар як пенсионерое ки пенсия мегиранд аз давлат. 22% дигааш дар ҳамин мерава ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон пенсиони фонд 1% дар бар мегирад. ва боз мегзарем ба қисми дигари андозаш. ҳиссагузориҳо ба фонди суғуртаи иҷтимоӣ 2,9% дар бар мегирад. ва як андози дигараш аз музди маоши ҳармоҳаи шумо медицинская страховка мебошад ки 5,1% дар бар мегирад. яъне ки як бори дига бо диққат гӯш кунед, ҳар моҳ чанд фоизӣ барои чи шумо
андоз меспорен. Ҳар як шахсияте ки шаҳрвандии Россияро дора, андоз аз даромади шахсӣ 15% меспорен, яъне НДФЛ. Пенсиони фонд 22% меспорен ва фонди суғуртаи иҷтимоӣ 12% меспорен ва медицинская страховка 5,1%. Анами фоизҳое ки мо номбар кардем ҳар моҳа аз музди маоши шумо гирифта мешаванд ва ба бюҷети давлат равона карда мешаванд. Лекин оиди анаи фоизҳо ба ягон кас пешниҳод намекунанд ва ба ягон кас маълумот намерасонанд. Мегем и дар ҳама давлатҳо ҳамин гуна мебошад. Мисол агар мегирем дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ҳамин гунае ки агар 2000 сомон ойлик боша, лекин мутобиқи шартномаи коргар ва корфармо 1500 сомона дар бар мегира ва 500 сомони дигараш барои андозҳо равона карда мешавад. аз ин қадар фоизҳое ки шумо меспорен дар бюҷети давлат, фоидааш ҳамие ки мисол пенсионерора пенсияшона метиҳанд, ана ҳамун милитсионерора ойликҳошона метиҳанд, пажаркара ойликҳошона метиҳанд, духтурора ойликҳошона метиҳанд, муаллимора ойликҳошона метиҳанд. ин андоз аз даромади шахсҳои воқеӣ ба ҳамин хотир гирифта мешавад аз музди маоши ҳармоҳашон. ин на танҳо аз муҳоҷиро, аз тамоми шаҳрвандои дохилии Россияро ҳам гирифта мешавад. ҳар як шахсияте ки дар Россия кор ва фаъолият мекунад ва шаҳрвандии Россияро дора, ана ҳамин фоизҳо гирифта мешавад. ва медицинская страховкаш як плюси дигар дора, боз ки дар ҳолате ки шумо ҳамин страховкада андоз меспорен 5,1%, худо накунад ки ягонтаи шумо агар бемор мешен, дар ҳолати бемор шиданатон шумо ба духтурош муроҷиат мекунен, бо тариқи ройгон ба шумо ёрӣ мерасонанд. ва боз як чизи дигарам қайд кардан мумкин аст ки агар шумо ягон ҷароҳати вазнин бардоштагӣ бошен ва бояд дар ҳол шуморо ҷарроҳӣ кунанд, дар ин ҳолат страховкаи медицинский дошта бошен, агар шумо бепул яъне ройгон ҷароҳати шумо ба анҷом расонида мешавад. ин ҷароҳат танҳо оператсия кардан ва ё духтур бепул будан дар корхона дар духтурҳои давлатӣ ба ҳисоб меравад. мисол агар клиникаҳои шахсӣ шумо бирен муроҷиат кунен, ин чиз ба назар гирифта намешавад, чунки вай клиникаи шахсӣ ай. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ами буд як камтарак маълумот оиди страховка кардан ё ки оиди фоизҳое ки шумо дар боҷи давлат меспорен ба шумо хотиррасон кардем, фаҳмондем то чени маълумот дастрас кардагимон. барномаро ба анҷом мерасонем. дар канали юристи ҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.